барои ман фирдавс шарифзода раиси шаҳри хуҷанд ҳафтаи гузашта дар ҳузури хабарнигорон гуфт ки боздошти як мансабдори баландмақоми вилояти суғд бо шикояти ӯ дар мавриди сохтакории ҳуҷҷат сурат гирифтааст. лоиқ урумзода сардори шӯъбаи оҷонсии хидмати давлатӣ дар вилояти суғд пеш аз як моҳ боз дар боздошт аст. додстони ӯро ба сохтакорӣ, қасди ҷиноят ва ғайриқонунӣ додани замин гумонбар медонад. қарори ҳабси лоиқ урумзодаро додгоҳи шаҳри хуҷанд баровардааст. дар қарор сухан аз эҳтимоли дахолати лоиқ урумзода ба ҷудо кардани қитъаи замин барои сохтмони бинои баландошона аз замини як мактаби ронандагии шаҳри хуҷанд меравад. дар ҳақиқат мо аз муайян кардем ки як ҳуҷҷате ки дар шӯъбаи умумии мақомоти иҷроии ҳокими давлатии шаҳри хуҷанд қайд надорад, мо ин ҳуҷҷатро муайян кардем. мо ҳамрӯзе ки муайян кардем, мактуб карда ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ замима карда нусхаша пешниҳод кардем. ҳоло тафтишот рафта истодааст. то ҷанбасти тафтишот ман оиди масъала ягон маълумот гуфта наметавонам, барои он ки ҳоло ин сирри тафтишот рафта истодааст. лекин ман як чиз гуфта метавонам ки ин оиди ба имзо расонидани қарори раиси шаҳри хуҷанд оиди ҷудо намудани замин намебошад. ин масъала хато. дар қарор гуфта шудааст ки ҳодиса дар охири моҳи ноябри соли 2023 рух додааст, вале пайвандонаш мегӯянд лоиқ урумзода дар он шабу рӯз ба ноҳияи айнӣ сафари хидматӣ дошт. онҳо бо пешниҳоди чанд далел ба бегуноҳии ӯ исрор меварзанд ва таҳқиқи одилонаи қазияро талаб доранд. дар ҳамин ҳол ҳамкоронаш низ мегӯянд аз асли қазия огоҳ нестанд, вале раҳбари ниҳоде ки лоиқ урумзода дар он солиёни зиёд кор мекард дар ин бора изҳори назар кард. фақат як ҷумларо қайд карданӣ ҳастам ки кирдоре ки аз тарафи урумзода лоиқ содир шудааст ба фаъолияти хизматии ӯ дахл надорад. ин мазмуни онро надорад ки роҳбарияти агентии хизмати давлатӣ худро аз ҷавобгарӣ канор гирифтанӣ ҳаст. мо ҳатман фаъолияти хизматии ҳама хизматчиёни давлатии агентии хизмати давлатӣ таҳти назорат аст ва дар ҳақиқат мумкин дар қисме ки берун аз ваколатҳои хизматӣ дахл дорад, муносибат бо ҷомеа, амалҳо дар оила ва дигар амалҳое ки бо содир мекунанд камтар назорат сустар шуд. мо кӯшиш мекунем ки дар минбаъда аз тарафи кормандони агентии хизмати давлатӣ чунин кирдорҳо содир карда нашавад. ҷумъа давлат раиси оҷонсии хидмати давлатӣ дар идомаи суҳбаташ афзуд ки тафсилоти қазияро мақомоти қудратӣ дар доираи салоҳияти худ метавонанд ба рӯзноманигорон шарҳ диҳанд, вале чанд манбаъ дар додстонии вилояти суғд ба сабаби халал нарасондан ба ҷараёни таҳқиқ маълумот надоданд. вобаста ба масъалаи тақсимот ё соҳиб шудан ба қитъаи замини иншоот бунёдкунанда ҷиноят содир кардани мансабдорон гапи нав нест. дар гузашта ба ҷавобгарӣ кашидани даҳҳо мансабдорони мақомоти маҳалливу масъулони идораҳои замин маълумоту мақолаҳо нашр гардида буд. аммо бори аввал аст ки як сардори ниҳоде аз чунин салоҳият дур гумонбар ва боздошт мешавад. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодии шаҳри хуҷанд.